Ами телефони хита, ака, склад овардан, телефони хи Samsung Galaxy S24 Ultra. Ва амира гуфтем, ки роиш мекунем ба пошта ва пешай плёнка задан гуфтем, ки хитон, ака, занг занем, дар пеши хитон, ака, телефона бикушоем. Телефони Samsung Galaxy S24 Ultra, памяти 12 ба 156 аи акамон заказ кардагиян. Кадом шаҳр меравай, ака? Шаҳри Самара, Сызранский область. Шаҳри Самара мерафта, через Почта Россия равон мекунем. 12 ба 156 гига шаи и чиз, и телефон Samsung Galaxy S24 Ultra чорта камера дора. Камераи основной 200 мегапикселай, 120 герц экранаш кор мекуна, батарейкаш боша стандарт 5000 мАч-ай. Ва и телефон отпечаткаш бошад дар болои экранша, хотире ки экранаш 120 герц кор мекуна. Ва мебинем, ки и дар комплектаташ чӣ дора. Так, ина, ака, агар тамошо кардаеса бошӣ, ина телефонта бозӣ мекушем, худо хоҳад. Так, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Лекин хелеам кандаш мешава. Ятишбас, бас, ятишбас. Ютуб напартой бомбу. Ака, уже дер карди, ака. Ютуб дай уже. Уже акат блогер. Телефон бардор. Опа. Ина таға. Ина, брат, аму цвети го, аму цвети Титаник гуфтагии худ, ака. Samsung Galaxy S24 Ultra. Памяти 256 гигаш. Ина, брат, телефонот, худо хоҳад, оз мегирем, стеклоша, защитный стеклоша, плёнкаша мечаспонем. Якта чехоли дигар дар баракш мемонему, упаковка мекунем, равонаш мекунем. И телефонҳо қатишон блок питания. Чикор мегаша? Ини ози, брат, и телефон дар комплектаташ уқа чизе надора. Инам хе якта коғаз дора ва якта дига кабели Type-C дутарафа дора. И бо дар дарунаш, бо дар поён чизе дошта. Хеле бо, акай, бо ручка дора, хай метавонӣ вақтҳои бекорӣ дар офисда бишинӣ, бо камкам хеле расм мекашӣ ё ки ягон масъаларо ҳал мекунӣ. И, брат, подаркаи хита, ака, як соат пеш занг зам, гирифта будем, а подаркаи хита, бо фикрам. Наушник. А и акара пеши телефонша аз склад овардан, подаркаша выбор кардем, а подаркаи акамон наушник биромада буд.